Салом алейкум, бародарони азиз. Бо диққат тамошо кунед то охири навора ман воридро дар шумо писанда барномаи ва чӣ хеле ки мебинед бародарони азиз, мо дар назди аввои подкраскаи судагӣ ҳастем ки яъне ира мо дар лесенса бояд бизанем. Лесенсае ки мешавад ки мисол беҳамин ам мешавад краска зада, яке ки лесенса ки имконият нест, мақсад чанд ҷошки кафирагӣ аст, ба ҳамин хотир мо чӣ мезанем аввои подкраска. Ва аввое ки мо мезанем бародарони азиз ғавс аст, яъне танаш ҳавр аст. Танаш ҳавр аст, ягон намуд гул надорад, ҳаста чанд намудаш, мисол гулам дорад. Ва мо ҳозир бародарони азиз чӣ кор мекунем? Мо ду бор кле мезанем, яъне як бор кле мезанем, клера ғавс мешурем. Барои чӣ ғавс мешурем? Мо бояд клера жилет накунем бародаро. Барои ки вақте ки мисол клера кам зади, аввой дар вақти краска задан пузирок мезанад. Пузироки зад уже бигем ки поздна, да? Ба ҳамин хотир мо клера як бор мезанем, танаи девор ки талса мекунад, яъне клера мекашад, дигим бора клера ки сразу мезанем клера ғавс, аввоя кашида рафтан мегирем. Баъд стикош аҳамият медиҳем ки мақсад стикош буйная, калоная чиз дар вақти краска натова. Ва бародарони азиз, аввои қатиндӣ надора, аввои подкраска аст, осон аст. Дар танаи аввой умуман мо кле намешавем, фақат танаи девор ва шпатели резинӣ ки ҳастанд, ҳамун шпателоқати ҳаво карда рафтан мегирем. бо тамошо кунед то охири навора бародарони азиз, мо тарзи диданашон нишон медиҳем. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي